салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба барномаи имрӯзаи мо. номи ман Ситора аз канали Мама Блогер Таҷичка. имрӯз ман мехоҳам якчанд саволҳои худро ба канали Дилиятиҷӣ диҳам. якум саволи ман: камтар худатонро шинос мекардед? Чанд сола ҳастед? Чанд фарзанд доред ва дар кадом шаҳри Россия зиндагӣ мекунед? дуруст қайд кардед Ситораҷон, раҳмат барои саволи додагитон. ман 27 сола ҳастам, соҳиби 2 фарзанд, як писару як духтар. айни ҳол мо дар шаҳри Тулскии област зиндагонӣ дорем. раҳмат барои саволи додагитон. ин саволро бисёр подписчикои мо мепурсиданд ки дар бораи худ маълумоти пурра диҳем. ман наметонистам ки дар ҳар як комментария дар бораи худам маълумоти пурра диҳам. раҳмат ки ин саволро ба ман додед. гӯш мекунам ба дуюм саволи шумо. дуюм саволи ман: ба фикри шумо блогер шудан, канал кушодан дар YouTube ин осон аст ё ки душвор? дуруст қайд кардед Ситораҷон. саҳифаи худро дар YouTube доштан ин кори осон нест. умуман ба ман осон набуд. чанд қадар эфирҳо кардам, чанд қадар гап шунавидам, рӯҳафтода мешидам ба як гап, ба як комментария ва ба дастгирии дӯстон, ба дастгирии шавҳарам мегуфтанд ки рӯҳафтода нашавед, каналатон иншаалло ки пеш меравад. барои ҳамин ба блогерзанҳо тавсия доданиам ки ягон вақт ба як комментария, ба як гапи бад рӯҳафтода нашавед, каналатонро пеш баред. реклама харед барои пешравии каналҳотон. аз ҳамаи хубаш ҳамин реклама ҳаст ки каналатон камтар пеш меравад. раҳмат Ситораҷон барои саволи додагитон. гӯш мекунам ба сеюм саволи шумо. сеюм саволи ман: мехостам фаҳмам ки шумо дар оянда дар ҳамин ҷо дар Россия зиндагӣ кардан мехоҳед ё ки дар ватан дар Тоҷикистон? пешакӣ раҳмат барои ҷавобҳо. дуруст қайд кардед. ҳар ҷое ки мо бошем, албатта ки дил сӯи ватан мекашад. дар оянда ба хулосае наомадем ки як умр дар ҳамин ҷо бимонем. азбаски мо 5 соле ки дар ҳамин ҷо кор ва фаъолият мекунем, ягон навигарӣ, ягон хона, замин дар ин ҷо накардаем. албатта ки ҳар расхоте кардем, ҳар меҳнату заҳмате ки кашидем, дар ватани худ хонаву дари худамонро дорем. дар оянда ба хулосае наомадем ки мо як умр дар ҳамин ҷо мемонем ё ин ки бар ватани худамон, дар хонаву дари худамон зиндагиамонро пеш мебарем. раҳмат ба саволҳои додагиатон. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба барномаи имрӯзаи мо. саида ҳастам аз канали Молодая мама Таҷичка. саволҳои ман имрӯз баҳри канали Дилиятиҷӣ чунин аст: дар оянда чӣ орзуҳо доред ва орзуҳое ҳаст ки то имрӯз ҷомаи амал напӯшидаанд? ин саволи аввалам аст. раҳмат апаи Саидаҷон барои саволи додагиатон. дар оянда орзуи ман ҳамин аст ки фарзандои ман қуръонхон шаванд, намозхон шаванд, хизматгор дар роҳи ислом шаванд. орзуи деринаи ман ҳамин аст. албатта ки апаи Саидаҷон, ҳар як модар, ҳар як зан орзу дорад ва гуфтаниам ки ман чӣ орзуе карда бошам, аз худованд талаб карда бошам, орзуҳои ман ҳамаш амалӣ шудааст. ягон орзу ва ҳавас ҳозирашда дар оянда надорам. чӣ орзуе нияте карда бошам, худованд ба ман додааст. гӯш мекунем ба саволи дуюми шумо. саволи дуюмам чунин аст:
ба навблогерзанҳо ягон маслиҳати хуб медодед дар бораи каналашонро пеш бурдан каме маълумот медодед, ки шумо ба ҳамин қуллаҳое ки расидед, ба кадом азобҳо омадед ба ҳамин рӯзҳо, каме маълумоти худро баҳри блогерзанҳои мо медодед, ки онҳо низ аз ин истифода бурда каналҳои худро пеш баранд. дуруст қайд кардед апай Саидаҷон. ман каналама моҳи марти соли 2020 кушодам. чӣ қадар азобҳо кашидам, эфир мекардам. не ки намедонистам ки реклама мехаранд дар канал барои каналошон пеш рафтан. ман аввал видео мекардам, видеои ма беовоз буд, ҳам пухтупаз буд, ҳам влоги беовоз буд ва ба хулосае омадем ё ки пухтупаз кунам, ё ки влог. вақте ман дар ами подписчикҳо савол додам ки ман влог кунам ё ки пухтупазома нишон диҳам, баъд ба ман ҷавоб доданд ки ҳам влог кунен, дар давоми влог пухтупазотона нишон диҳен. дар муддати қариби 1 сол просмотрҳои ман нағз нашуд ва ба хулосае омадам ки реклама харам. ба шавҳарам маслиҳат кардам, реклама харидам. баъд просмотрҳом нағз шуд. ба дастгири дӯстон аз ҳамаи онҳо миннатдор ҳастам ва ба занҳое ки айни ҳол канал кушоданд маслиҳат доданӣ ҳастам. ҳеҷ вақт рӯ афтода нашавен. канала кушоден, расход кунед барои каналатон, реклама харед. иншаалло ки канали шумо пеш меравад. вақте ки ман аз як зани блогер 4-5 сол шидар ютуб канал дорад, тоҷики худамон ҳастак. вақте ман пурсидам ки каналро чӣ хел бояд пеш бурд, ба ман гуфт ки бояд эфир накунӣ. ба ман ҳамин хел маслиҳат дод ки дар як ҳафта 2 влог ё ки 3 влог парто каналат оҳиста оҳиста соатҳо ҷамъ мешавад. аз чӣ хеле ки қайд кардам ки видеои ма вабше просмотр надошт, соатҳошам айҷош намеҷумид. сару семагӣ карда соатҳоро як бало карда ҷамъ кунем гуфта. соатҳои ман ҳамин моҳи январ буд шидак. агар ки ман ҳаракат намекардам, мумкин ки ҷамъ кардан наметонистам соатҳома. то ҳатто ман соатҳои каналма харидорӣ кардам ки каналам соатҳош буд шава гуфта. намехе дӯстони азиз, камтарак маълумот барои канал кушодан ва каналро пеш бурдан. гӯш мекунем ба сеюм саволи шумо. яъне охирин саволи ман чунин аст: шахсоне ки фикру ақидаи худро хушрӯ фикр накарда комментариёҳои бад менависанд, ба ҳамин шахсон як-ду сухан мегуфтед? раҳмат ки бо мо ҳастем дӯстони азиз. ҷавобҳоро интизор мешавем аз канали Дилия Тиҷӣ. дуруст қайд кардед апай Саидаҷон. ба одамҳое ки комментарияи бад менависанд, фикру ақидаи бад доранд нисбати якдигар, гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки шумо ютуб медурӯед, бисёр каналҳо ҳастанд. канали ҳамин як кас маҳқул нестад тона умуман канали ман ё аз дигар кас дар омада фикру ақидаи ғалистона, фикри ақидаи бадтона нанависен. медонем ки чӣ қадар дили як каса шикастан гуноҳи бузург аст. ман намегӯям ки дар як комментарияи ман ин фикру ақидаи бад ҳастад. дар тамоми ҳамин блогерзанҳо ин дар ҳамин байни 30-40 комментарияи нағз як комментарияи бад ҳастад ки шумо тарзи гап задана наметонен, шумо мактаб хондагӣ нестен. фикри ман нисбати одамҳое ки анамихе фикрҳои бад доранд ҳамин аст ки нанависен, ҳамин гапи бадтона нанависен.
هیچ گپ نه به نویستن شما هم کانال ما پیش می رود و دستگیری دوستانی هستند که اینقدر گپ‌های نغز می نویسند، سخن‌های بهترین دارند. نه که شما در همی بین 30-40 کامنتر درآمده یک کامنتر بعد دلتون خالی میکنین، فکر میکنین که همه آدم خرسند میشوه ای نویستگی شما. نمیفهمین که نمیدونین که دلی یک کس رنجاندن چقدر گناهی بزرگ است. رحمت کلام برای سوالهای دادگیتان و سوالهای شما کمی هم باشد جواب گردانیدم. салому алейкум тамошобинони азиз, номи ман Сурайё аз канали Мама Лайф. хуш омадем ба барномаи аввалини мо. Якчанд савол дорам ба канали Дилатиҷӣ. Дилафрӯз, дар як влоги шумо дидам ки номи буз Шабнамай. ба ман хеле аҷиб шуд барои чӣ ки шумо ҳамин номи буза Шабнам мондед. Аз чӣ сабаб бошад? Ё ҳамаи молҳои шумо ном доранд? ба ҳамира мехостам ҷавобша гӯед. سلامت باشین اپای سرایو جان. سال 2013 بود وقتی من یکم بار همیجا آمدم. بعد سال 2012 شوهرم در همیجا بود. صاحب خانه دوتا بزیچه آورده دودکشه. بعد یک بزیچهش مرد، همی یک تای دیگهش مونده. نامی همی شبنم شوهر مونده گیده همی بزیچه. بعد همسایه روسمون باید دو بزیچه دیگه گرفتیم و آخچان نام داشتن. بعد خیلی بزیچه همون وقتی مالامون بچه میکنن نامای بزیچه هاش همی کودکان نام میمونن، های رنگا نام میمونن. ای برارم هم خیلی نامی نستایشی ندارن دیگهش. همی شبنم باید های دیگه من یشک نام داره. همی هر دوش نامی اساسیشونه نامی نستایشیون وقتی فریاد چون میکنی میدون میان پیشه. انمی قدر معلومات دارم درباره بزمان شبنم نام داشتنش. саволи дуюми ман чунин аст. агар ба шумо пешниҳод шавад ки каналатонро бо нархи гарон мехарем, яъне қимат мехарем, лекин аз блогерӣ даст кашем, ба ҳамин пешниҳод чӣ гуфтаниену чӣ фикр доред? ба дуюм саволи шумо гуфтаниям ки агар шавҳарам пешниҳод куна ки канала фурӯш, канала пеш набар, аз ҳамин блогерӣ даст каш, ман розӣ мешавам. агар дигарро пешниҳод кунанд ки каналта фурӯш, мо мехарем ба нархи гарон, ё ин ки аз ҳамин блогерӣ даст каш, дар оянда худо медонад чӣ гап мешавад намешавад. агар ба сабабҳое ки ман дар каналам видео кардан натонам, канал ҳамихе холӣ монад, мумкин баъд фурӯшам. ин хел ман розӣ намешавам ки канал ма пеш бурда истодам ба нархи гарон гирам фурӯшам. ин хелешта розӣ намешавам. дар оянда ҳеҷ кас намедонад ки чӣ гап мешавад намешавад. барои ҳамин ба саволи шумо, ба дуюм саволи шумо пурра ҷавоб додан наметонам. саволи сеюм, ба шавҳар баромадани шумо интихоби шумо буд ё интихоби волидайн? ҷавобҳоро аз канали Дилатиҷӣ интизор мешавем. боқии сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои оянда. раҳмат апай Сурайё ҷон ба саволи додагиятон. ба сеюм саволи шумо гуфтаниям ки ба шавҳар баромадани ман на вибри ман буду, на вибри падарам. вақте амаки падарам мара хосборӣ карданд, он вақт ман мактаб мехондам, синфи 9 мехондам. падарам мегуфтанд ки духтари ман ҳози мактаб мехонад, духтари ман ҳози хурд аст. амаки падарам мегуфтанд ки мо саросима нестем, мо ждат мекунем то мактабро хатм кардан, моям саросима нестем, фақат мо мехоҳем ки зайнит карда монем. дар ҳамин фотиҳа истад. вақте маро фотиҳа карданд, он вақт ман синфи 9ро ҳози хатм накарда будам.
шавҳарам бошад дар Москва буданд. Фақат моро фотиҳа карда буданд, тамом. Ҳамин кашки то бача наёя, мо якдигарро набинем. мо ягон чи тӯйбариву дигар чиё ихе гапо набуд. вақти шавҳарам аз Москва рафтанд, мо якдигарро дидем, маҳқул кардем. баъди хатми мактаб баъд хонадор шудем. Шукронаи Худо имрӯз зиндагӣ обод дорам. саломату сарбаланд бошед дӯстони азиз. агар ягон хатогие бошад, бахшиши зиёд. То видеои оянда. Худо нигаҳбонатон бошад.